хело ҳам одами бо тамкин, бо иззат, дигар корҳош ҳам пешравии зиёде дорад, обрӯи иззати икроми зиёд дорад. бачаи хуб аст, дӯстони бисёр дорад, мехоҳад ки ба ҳама ёрӣ расонад. бо ягон кас суханони дағалона гуфтанро намехоҳад, ин гуфтагашро шундагӣ нестем. ёру дӯстиро, рафиқаро дӯст медорад. хушмуомила мебошад, ҳам ба хурд, ҳам ба калон бо меҳр ҳамсӯҳбат мебошад. хислати некиш аз тарбияи падару модар гирифта мешавад. дасткушод, одамдӯст, меҳмондӯст, зиндагӣ ва мардакина. برادری کلانی من هم همچون ورزشکار با سنگبرداری مشغول می شدند. آنها استادی ورزشکاری سابق شوروی بودند. آن کس هم از سنگبرداری مشغول می شدند. ما سه برادر در همین خانه زندگانی می کردیم. فرقت عبداللهیف هم در همین خانه تولد شده است که من و شما نشسته ایستادیم. از خردی سر کرده همون رغبتی به همون سنگبرداری شروع کردن داشت. کاری برادرم رو نگاه کرده و خود یک تصمیم گرفت که آینده همین ورزشکاری سنگبرداری شامفته همین نیت میکرد از خردی من به همین درجه ها آمده رسانید. фурқатҷон ҳоло мактаб намерафт, лекин мо вақте ки бо варзиш машғул будем, ба назди мо бисёр бо ҳамроҳи падараш меомад, бо ҳамроҳи мо қатӣ машқ мекард. лекин даври мактабӣ ба сексияи бокс ҳам машғул шуд, ба сексияи ҷудо ҳам машғул шуд. лекин аз ҳамон даври хурдиш бисёр ҳамин полвонагиро дӯст медошт. бобоям даври пеш машқ мекард ки варзиши вазнбардорӣ дуҳарба. падарам дар машқи чи бокс машқ мекардаги. падарам акун ҳар як кас чемпион намешавад ки мисол ҳар як кас шоир намешавад, ҳар одам мисол президент намешавад. мехостам ки ҳамин чемпион шавам, чемпиони ҷаҳон шавам, чемпиони республика шавам, ё чемпиони осиё шавам, ё ҳамин рекордҳои ҷаҳонро ишғол кунам ки ҳамин шаъни шарифи Тоҷикистонро баланд бардорам. аксар ҳамин ният доштам. соли 2015-2016 ба ин ниятам расидам. қудратов дар тарбияи шогирдон таҷрибаи ғанӣ дошта, дар зарфи 30 соли фаъолияти мураббигиаш аз риштаи гӯштини самбо то ба дараҷаи номзадии устоди варзиш расидааст. акмал қудратов фурқатро аз хурдиаш мешиносад, чаро ки онҳо дар ҳамсоягии ҳамдигар ба сар мебурданд. шавқу рағбат ва гирифтории як бачаи кӯчаку талошварзи роҳи варзиш ӯро бетараф намонд ва хост дар ин пайраҳа кӯмакаш кунад. шуд кифоя. мо ҳардумо дар як маҳалла зиндагӣ мекунем. ман вайро зиёда аз 25 сол нағз мешиносам. аз 7 солагиш ман мешиносам. ин характери ӯро ман бисёр нағз омӯхтагӣ. ин характераш як чизро қапад то охир албатта мебарад. фурқат абдуллоев дар бодибилдинг 15 соли умрашро доду шуруъ аз соли 2003 чанд маротиб унвони қаҳрамони Тоҷикистонро ба даст овард. дигар барош ин навъи варзиш аҷоиб набуд. ҳамчунин дар кишварҳои Қазоқистон, Ӯзбекистону Россия аз намуди варзиши сеҳарба ширкат намуда мақомҳои дуюму сеюмро ба номи худ муҳр мекард. ҳама завқу гирифторияш ба варзиши пауэрлифтинг ё сеҳарба банд шуд ки то гуфтӣ ӯ буду толори варзишию тамринҳои шадиду шабонарӯзӣ ба хотири қаҳрамон шудан. ман ҳамин тренажерни залҳоро ташкил карда ба бодибилдинг бачаҳоро машғул кунондам ки ин ҳам ба ҳамроҳи худам ба сафи худам майл кунондам. баъд аз зиёда аз 15 сол ин ба бодибилдинг ба ҳамин кор шурӯъ карда ба ҳамин вай сазовор гардид. аз хурдиш характераш ба ҳамин варзиши вазнин
шавқи хеле зиёд дошт. ба ин хел ба соҳаи бодибилдинг ин ба ин иқлар душворӣ надошт. дар шаҳри хуҷанд як-ду мусобиқаҳоро ташкил кардем. ин оҳиста оҳиста ҷойҳои пеш набошад ҳам аввал савюм чорум мегирифт ва оҳиста оҳиста ба ҷойҳои машғул мештида шуд. ба бодибилдинг машғул шудани Фурқатҷон солҳои 92. ҳоло бодибилдинг он қадар машҳур набуд дар Тоҷикистон, лекин Қудратов Ҳакимҷон ҳамин толоро ки ташкил карда буд, баъд аз ҳамун сексияи боксу аз сексияҳои машғул шудани дзюдо рост ба толори варзиши ҳамун Қудратов Ҳакимҷон рафта варзиши дӯст медоштагии худашро дар ҳамон ҷо ёфт. муваффақиятҳои зиёд ба даст овард дар чемпионатҳои Осиё, дар чемпионатҳои байналмилалӣ ки дар Федератсияи Русия ташкил карда мешуд, ба он ҷоҳо рафта баромад мекард. синфи ҳаштӣ ман сар кардагӣ вазбардорӣ. баъдам хел рафт. баъдам хел машқ кардем. дидам ки ҳамин натиҷаҳо хуб аста. баъдам чиза напартофтам ман. баъдам давом додан гирифтам. якум соле ки ман баромад кардам соли 99-98 буд. 98 буд, бале. ман соли 98 якум бор дар вилоят саюм ҷо шудагем. соли 99 баромад кардам, дуюм ҷо гирифтам. баъд соли 2000 баромад кардам дар вилоят, ҳамис вазбардори сиарбада якум ҷо гирифтам. ба фикрам баъди ҳамин дар вилояту дар ҷумҳурӣ дигар бой надодам, фақат якум ҷои натиҷа гирифтам рафтам. баъд ҳамин солҳои дароз дигар солҳо, ҳамин солҳои 2003, 2004 чемпионати Осиё баромад кардем. инҷа ҳамакаса бачаҳо бисёр будем рафтем. ман ҳамҷа дуюм ҷо гирифтам, саюм ҷо гирифтам. соли 2008, 2006 чемпиони республика дар шаҳри Душанбе буд. соли 2006 ман шаҳри Душанбе рафтам. дар он ҷо мураббии ман Толеқ Холназаров буд. ва мана бисёр чизҳоро нозикҳои спортро ёд дод. ёд гирифтам. ҳамин варзишро, яъне бале. бодибилдинг, пауэрлифтинг ҳамаша. то ҳатто баъзе ҳолатҳо ки вақте ки мактаб мехонд, фарзанди худи ман бо таъмири мошинҳо машғул мешуд. ин ҳам рафта барои бардоштани мотори мошин ё барои қисмҳои мошин ки азбин ки буд, худаш ҳисса гузошта ҳаморо мебардошт. бо азму иродаи қавӣ, заҳмату арақи тамринҳои пайвастагӣ, давидан ҳар субҳ ба масофаҳои бештар аз 10 километр ва дигар машқҳо тану туш, бурзу бозуву тавон ва тамоми бадани Фурқат то андозае қаишу пурқувват шуда буд ки намедонист ин нерӯву тавону ҷасоратро чӣ тавр ва куҷо сарф кунад. 26 декабр соли 2006 шаҳри Хуҷанд варзишкар Фурқат Абдуллоев ки он вақт 25 сола буд, аввалин рекорди худро гузошт. дар ҳафти намоиши барномавии шоу рекордҳо Фурқат дар шоҳидии садҳо нафар дӯстдорони варзиш автомобили тамғаи КамАЗро ки 8 тонн вазн дошт, дар масофаи 6 метр кашид. ҳатто кашидани мошини боркаши гаронҳаҷму вагони қатора зарраи нерӯву қувваташро кам намекард. ин наворҳо воқеиянд. Фурқат бо ин ҳунари шигифтовараш ҳанӯз 10 сол қабл ҳамаро ҳайратзадаву шайдову мафтун карда буд. пас аз 2 соли ин рекорд, Фурқат дигар дастоварди худро ба дӯстдорони варзиш пешкаш намуд. ин ҳам бошад кашидани вагон буд. 16 август соли 2008 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, роҳи оҳан, садҳо нафар ба тамошои ҳунари волои Фурқат Абдуллоев омада буданд. кашидани вагоне ки 24 тонна вазн дорад, ин ҳам ба даҳан гуфтан душвор аст ва ҳам дар амал иҷрояш номумкин, вале Фурқат Абдуллоев тавонист. ҳамагон бо ҳаросу ҳайрат ба ӯ тамошо мекарданд. пас шумо низ шоҳид шавед.
дар муддати 35 сония Фурқат Абдуллоев 24 тоннаро ба масофаи 10 метр расонд ва рекорди нав гузошт. ман вақте ки ҳамин кама аз вагон кушода карда будам, барам ҷо камтар травма гирифта будам, ҷароҳат ки миёнам дар мекард. аз чӣ сабаб ҷароҳат бардошт? аз сабаби ки ҳамин вазни калонро кашидем, бардоштем, хоҳӣ нахоҳӣ оста ҳамин хеле ҷароҳат мешавад. баъд ҳамин соли 2006 камази 8 тоннагира кашидам. 8 тонн камаз? 8 тонн камаз. Не, иққадр душвор набуд, мешавад. соли 2008 вагони 24 тонна кушода кардам. вагони 24 тонна кушода кардем дар ҳаҷми 10 метр. баъди ҳамин баъд камтар травма гирифтем. ман инқадар ҳам барои вазни бардоштанаш зиён мекунад гуфта ва розӣ набудам, вай не ман ҳамин кор кардим, мехоҳам машғул шавам мегуфт. сони бенам не намешад. ҳамин кади машғул шуда бисёрам меҳр пайдо кард. дӯст ки медошт ҳамин вайша кораша барои ҳамон физвоза тамом када, фақат машғули ҳамин кор кади машғул шуда мана кор када гаштааст. соли 2015 шаҳри Екатеринбурги Россия чемпионати ҷаҳон оид ба пауэрлифтинг. дар ин сабқати бузурги фароҷаҳонӣ тоҷикистонро 5 тан аз варзишгарони мо низ намояндагӣ мекарданд. Фурқат Абдуллоев ҳам аз иштирокчиёни ҳамин мусобиқаи бонуфуз буд. бахт ба рӯяш хандиду иқболу насиб ҳамсафараш шуданд ва дар 3 ҳарба аз пауэрлифтинг бо бардоштани 200, 300 ва 360 кило, яъне намудҳои пуштнокӣ бардоштани вазна, аз замин бардоштан ва нишаста хестан, унвони қаҳрамони ҷаҳонро соҳиб шуд. дигар ин пирӯзии бузургу бебаҳоро ҳамагон хонаводаи Фурқат, хоса модараш бо шодмониву ифтихори бепоён истиқбол намуданд. 2015 якум чемпиони ҷаҳон шуданаш мо хеле инро тайёр кардем, 1 сол 2 сол тайёр кардем. пеш аз ин дар намоишҳои вилоятӣ баромад мекард, дар шаҳрӣ баромад мекард, дар ин ҷоҳо ҷойҳои аввалро ишғол карда буд. баъд оҳиста ман тайёр карда ба ҷаҳон ташкил карда, ба ҷаҳон рисондем. баъд аз омаданаш бениҳоят хурсанд шудем ки як бачаи тоҷик ҳамихел ҷои дар Русия рафта ҷойҳои нағзро ишғол кард, чемпиони ҷаҳон шуд якум бор соли 2015. вақте ки дастоварди бузург чемпиони ҷаҳон шуд, на фақат оилааш, на фақат мо гирду атрофиён, балки шаҳри хуҷандомон тантанаи бузурге пешвоз гирифт, вилоятамон, ёру ҷойрое ки дар гирду атрофаш буданд, ҳама дар ҳаяҷон буданд. якуминаш бо гирифтани дуои пирон, якуминаш ва бо дастгирии мураббиёну аҳли оилаю дӯстон мебошад. модар хеле хуб қабул кардан, хурсанд шудам. гулдаста кардем, омадан аз ҳамонҷо пешвоз гирифтам. одам бисёр буд. якум соле ки ман чемпион шудам омадам, соли 2015 ҷо канои сунай ки пешвоз гирифтам. 100 нафар 200 нафар одам буд ки пешвоз гирифтам. хеле хурсанд шудем. ҳама хурсанд буданд. фарқ кардам ки фарзанди ман ҳамин хел корои тонист аз ӯҳдаш баромад гуфта. вай аз шаҳри дур телефон кард ки ҳозир ман якум ту телефон кадосиам модар гуфта, ман ҳамин хел чемпион шудам. ман бисёр аз хурсандӣ гирья кардам. пешвоз мегирем ҳар дафъа кана ё кади ки вай чемпион омадам гуфта. ба гуфти ҳаким Қудратов, дар варзиши пауэрлифтинг ки аз 3 ҳарба иборат аст, варзишгарон дар баробари тамринҳои бардавому шадид ҳамчунин бояд хӯроки серғизо истеъмол намоянд, зеро организми варзишгарони ин риштаи варзиш пайваста аз сафедаҳову витаминҳо қувват мегирад. ба ғайр аз машқ кардан, албатта мо дар ҳисоб мегирем тарзи хӯрӣ. мисол дар як рӯз 5 бор 6 бор кам овқот хӯрдан. бисёртар аз хӯрокҳое ки сафеда доранд, равғанашон камтар бошад.
белокаш сафедаш бисёр бошад, углеводаш, как бы мегӯянд клетчаткааш бисёр шудаш дар кор. Ҳаминҳоро ба ғайр аз овқот хӯрдан истироҳат ҳам ҷудоям ваи калон мебозад, роли калон мебозад, ки мисол одам бояд дар як шабонарӯз 8-9 соат истироҳат кунад. Варзишгар ки дар ин намуди варзиш иштирок мекунад, ҳамин хел шароиту баҳоро риоя карданаш дар кор. баъди ҳамин соли 2006 дар шаҳри душанбе омадам, чемпиони республика. дар он ҷо Толиқ Холназаров бо камтар нозикое ки ман аввали намедонистам, ҳамин чизоро ёд дод, нишон дод. баъдем бо нишондодои ман хеле хуб шуд. дар ҳамон ҷо ман чемпиони республика шудам ҳамон вақт, соли 2006. баъд бо омадем соли 2008 баромад кардем. хел баромад кардем соли 2008 ҳам чемпиони республика шудем. рохат дар Америка гирифта будем. чемпиони ҷаҳон. Арнольд Классик мегӯям. Он вақт вақти камтар қайни буд, маблағ надоштем, натонистем рафта. абдумалик 15 сол дорад. ӯ ҳанӯз толибилм аст. аз 6-солагиаш ҳаёти худро ба варзиш пайваст. шурӯъ аз ҳамон айём ба толори варзишӣ рафта шоҳиди тамринҳои падараш мешуду. завқ дар дилаш ҷӯш мезад. он замон ки абдумалик кӯчак буд, ба сеҳарба машғул шудан барош иҷозат набуд ва бо тавсияи падараш ба карате, бокс ва гӯштӣ сару кор дошт. ман 1 сол эсин ба карате машқ кардосам. мен мехоҳам ки калон шавам, падарам боин варзишкар шавам. абдумалик ай хурдиш машқ мекард дар карате. мана қатиман дига давлато мерафт, медид, дига мусоҳаре, мусобиқа мерафт, со тамошо мекард, ҳавасманд мешуд. баъд бокс рафт, бокс машқ кард. 1-2 сол, 3 сол боксда машқ кард. ӯра дилаша мепурсем мо ки ту худа чӣ ният дорӣ, кадом машқда, кадом варзишда вазнбардорӣ кардасай. ман намегӯм ки накун, мисол на танҳо писари ман, ҳамаи шогирдое ки ман мебиёям, мисол ман дили ба ёй мепурсам. албатта ки мехоҳам ҳамин вазнбардорӣ намехоҳам, барои ки ин вазнбардорӣ варзиши вазбин аст, беҳад. вақте сину солаш ба риштаи пауэрлифтинг дуруст омад, дигар тамринҳоро бо ҳавасу мақсад ва майли том оғоз карду. дар аввалин баромадаш ки дар чемпионати Авроосиё андари майдони рақобат шуд, мақоми баланди ифтихорӣ, яъне унвони қаҳрамони Авроосиёро миёни наврасон аз худ кард. шаҳди ин пирӯзиро абдумалик якҷо бо падараш дар шаҳри Сочи, Федератсияи Россия чашиданд. чемпионати мазкур аз 27 май то 7 июни соли ҷорӣ баргузор шуда буд. дар ин сабқати бузург Тоҷикистонро аз ин риштаи варзиш 5 нафар муаррифӣ мекарданд, аз ҷумла падару писар Фурқату Абдумалик Абдуллоевҳо, ки ҳарду дар вазнҳои худ қаҳрамони ҷаҳон шуданд. дар он ҷо мо 5 нафар иштирок кардем. 5 нафар, 2 нафари мо ҷоизаи дуюм гардиданд, 3 нафари мо ҷоизаи аввал. 3 медали тилло овардем, 2 медали нуқра. хурсанд шудем ки ҳамин 2016 моҳи март ҳамин чемпионати Авроосиё дар шаҳре ки Сочи баргузор гардид, давлати Русия, ҳамин ҷоизаи нағза гирифтем, хеле хурсанд ҳастем. вақти ҷои аввала гирифтан мо ашки шодӣ карда хурсанд шуда, ҳама мо қарсак зада ба модармо занг задем ки Фурқат ҷои аввала гирифт. гуфта ҳамаро занг зада гуфтем. ман медонистам ки ё ҷои аввалро мегирам, чунки ё фақат машқ мекунанд ва и дили вай кади машқ мекунанд, аз таҳти дил машқ мекунанд. падарам ба вазнбардори сеҳарба машқ мекардан, ба ман писанг омад, ба ман маъқул шуд, ба ҳамин сеҳарба вазнбардори сеҳарба гузаштам. аз хурдиам ман ҳамин варзишро дӯст медоштам, лекин ба ман ҳоло барвақт буд. ман дар онҷо он соло хурд будам, вазн бардоштам мумкин намуд. барои ман дигар спортҳо машғул будам. мана вақте ки ба ман мумкин аст весо бардоштам, ба вазнбардори сеҳарба гузаштам. ӯра дилаша мепурсем мо ки ту худа чӣ ният дорӣ, кадом машқда, кадом варзишда. ба нияти ҳамон, ба дили хости ҳамон нигоҳ мекунем, ба ҳамон машқ метем. хай мехоҳад ки вай ҳамин
وزنبرداری کلیسه که من نمیگم که نکن. عبداللطیف عبدالملک این هم در همین زلی خودمون تیار کردیم. آینده این هم من به نزدیکی وای هم چمپیونی در وزن خودش شده اومد. حرکت کرد با جدا سیاد است که پدرش همین چمپیون های جهان شد. او هم نیز میخواهد که چخیلی که پدرش مشق کرده است اون هم مشق میکند. имсол барои Фурқат Абдуллоев ва писараш Абдумалик соли барору комгориву пирӯзиҳои беназир будааст, чаро ки заҳмату машаққат ва арақи рехтаашон дар толори варзишӣ ҳини тамринҳо барабас нарафту эшонро хушбахту хушсоле сохт. аз 3 сентябр то 2 октябри соли ҷорӣ боз ҳам шаҳри Екатеринбурги Россия чемпионати ҷаҳон оид ба пауэрлифтинг. این مراتب فرقت عبداللویف یک باره 3 نشانی طلا از 3 نوع سحربر را به دست آورد و دوباره عنوان قهرمان جهان را از خود کرد. از نمودی پاورلیفتینگ میگویم سیلوی تریبوری 3 نمودی وای بود نشان داد بود برای یک با اشتانگ نشسته خستن از گرود برداشتن و استانوی تیاگ میگویند از زمین وزنی رو برداشتن 6 کیلو приседания کرد که این بین‌های рекорди бузурги вай ҳисоб мешавад. Жимлёшаш 210 кило буд. Ин ҳам ҷудоям ҷои нақ ҳисоб мешавад. Аз танҳои тягаш ҳам ки аз вазнро аз таги замин мебардод, аз замин мебардод бо штанга 320 кило буд. Ин ҳам ҷудоям ваи маҳорати баланд ҳисоб мешавад. Ба ин сазовор гардид. Акун рақибони ин ба ҳамин вазн будан, ҳамин зиёд мо чихеле ки мегӯем зиёд аз 30 нафар будан, онҳо ҳам ба финал наздик шудан аз ин анча дур мондан. Зиёд аз 40 кило 50 кило тафо мондан. чемпионҳои Россия буданд ки ҳамин хел иштирок мекарданд. Зиёд аз 40 кило 45 кило 35 кило аз Абдулло Фурқат қафотар монданд. من گفتم که الان تن جانت ساخت کند عمرت دراز کند و باز از این هم بلندتر شود. پیشواز گفته آغوش بگفته تبریک کردم. صحت سلامت من به اومدی بچه‌هات کردی من همین به خرسند جاهای اولین اشغال کرده اومدی من برای همین خرسند رحمت بچه جان تو و ابروی همین شان شریفی تاجیکستان بلند برداشتی گفته. هم میخوام میگن که تو روی اگر بریده میبیام بیا قصه ما روید گفته میگن هر دفعه. کدام ورزشگری که نباشد با کدام نبود مشغول میشود به مسابقه‌های بین‌المللی به مسابقه‌های جهانی میرود و اول اینکه روحان تیار باشد چون که با این خیل مسابقه ها ورزشگران نامدار هر یک دولت میرود برای همون پیش از رفتن به این خیل مسابقه ها پیش از دست آوردن این خیل پیروزی ها باید که ورزشگر اول دعای گیرد بعد روحان تیار شده رود. این هم هیچ است. برای فرقت قبل از همه پیروزی فرزندش که او نیز در وزن 75 کیلو قهرمان جهان میان نورسان گردید خیلی مهم و خرسندی بخش بود. وقتی که پسرم چمپیون شد من خیلی خرسند شدم که من یک همین تیار کردم که خیلی مثلا برآمد کند بیند. ما نمیدونستیم که همین میبراید چمپیون میشم مثلا من نمیدونستم که میبرم چمپیون میشم باوری نداشتم که قطع همین دیگر دولتو سر به کالا میزنیم. ما در اولش اساسی بود که بریم همینجا برآمد کنیم که اولی اساسی اون برآمد کردن بود که اشتراک بینیم همین چیز جهانی را که چه خیلی باید باشه. خیلی نصیب بود است من جای اول گرفتیم آمدیم خیلی خرسند شدیم. بار اول ترس بود بار دوم بارم ترس بود هیجان میکنین که خیلی مبارزه کردیم جای یکم رو گرفتیم در آنجا 20-30 دولت زیادتر بود خیلی حریفان من از دولت‌های روسیه از دولت‌های قزاقستان در آنجا در وزن 70 کیلوگرم اشتراک کرده
وزن 95 کیلوگرم را برداشته در آنجا چمپیون جهان شدم. همراهشون بودم گریه کردم، مدالای گرفتن، bayrak Tojikistan'ı برداشت فخر کردم. جایی که نروند قطعشون گرو میرن که تو روی چمپیون میشیم گفته ور میکنن، فخر میکنن. مادرم در همان جا بودن، در نزد من بودن. یکمین همون مادرم مرا تبریک کردن. وقتی که پرچم تاجیکستان را میبردارند در مسابقه بین‌المللی، این خیلی هیجان را آدم حس میکند که خیلی گفتنی ندارد. فرقت جان عبداللهیف هم وقتی که به همین پیروزی ها دست آورد شد، همین پیروزی ها را به دست آورد، البته هیجانی بزرگ بود، چون که در آنجا پرچم دولتی ما، پرچم تاجیکستان برداشته شده بود. سال 2014 برای با استفاده دادن استراحتگاه شاهین، پیشوای ملت سروری دولت محترم امامعلی رحمان با ولایت سوخت سفر داشت. اثنای این سفر پرزیدنت مملکت با ورزشکاران ولایت سوخت صحبت آزاد و آشکارا انجام داد. فرقت عبداللهیف خود را خیلی خوشبخت و خوشطالع می‌شمارد که از نزدیک با سروری دولت واخوری داشت. استراحتگاه شاهین ما را تکلیف کردن، در آنجا درونش ورزشگاه وزنبرداری تأسیس یافته بودم. ما همونجا برای نشان داده همون چیزایی که همین وزنبرداری همونجا نشان داده بودیم، در همونجا قطعی پیشوای ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان واخوری کردیم. وقتی واخوری ده 3-4 دقیقه قطعشون هم صحبت شدم درباره این وزنبرداری، درباره ورزش، درباره شاگردا. آن کس گفتن که همینجا شاگردای بسیار در آینده مثل تربیت کنین، در دیگه دولت ها پرچم تاجیکستان برداشتم. هم خیلی صحبت ها بود. من خیلی خرسند هستم که همون وقت قطعی همون آدم هم صحبت شدم، قطعی همون آدم سلام علیک کردیم. بعد پیشروی های من باز زیادتر شد. عبدالغفور عبداللهیف پدر فرقت برای صیقل مهارت پسرش در جدای ورزش سهم باریزی بازیده است. محروم زیاد میخواست فرقت را همیشه در همه سبقتها دست بالا و پیروز و قهرمان ببیند، ولی عمر وفایش نکرد. فرقت هرگاه از پدر محرومش یاد میآورد چشمانش مشکی آب میشوند. خیلی میخواست قبلگاهش در روزهای قهرمان شدنش زنده باشد، ولی افسوس. همین پدرم خرسند بودن که همین در صحبتشان هم گفته بودم میخواستن که مثال نه بلکه من باشم، همین شاگردای بسیار میخواستن که شاگردام از من بخواتر شود. یعنی آرزوی پدر موفقیت شما رو دیدم بود؟ بله. وقتی که مبلغ نمیرسید یا مبلغ نبود، این پدرم حتما دستگیری میکردم که حتما برای اینکه میخواستم که فقط همین پیش روم، همین جایزه اول اگیرم، مثال برآمد کنم، دلشکسته نباشم. میخواست که ارهای دور، هر خیلی کارهای بد دور شوم که همین فقط مشغول باشم. من 3 پسر دارم. هر 3 فرزندم با ورزش مشغول است. در آن جمله فرزند عمو خردیان فرقت جان، این از خردیاش با ورزش مشغول بوده، از پلاوانی سرکردگی حاضر من با سنگبرداری مشغول است. در وقتی که تعیینی های سپورت، من خودم همچون سپانسر به این یاردم میکردم. من حرکت میکنم که تا تواند، قوت دارد، با همین ورزش مشغول باشه، ابروی تاجیکستان رو بردارد، شاگردای بسیار پیدا کند و از خودش با قوتتر شاگردا پیدا کند. فرقت با همسرش تهمینه عبداللهی و همسبقند و دوست داشته اویله بنیاد کردند. شاید همین مهر است که زوجهش همیشه او را دستگیری میکند، حتی در مسابقه ها همراهش میرود. فرقت میگوید بودن همسرش براش یک قوه و نیروی دیگر میبخشد. قطعا همسرم هم صنف هستیم، در این مکتب خونده، در یک صنف خونده تمام شدگی. من دوست داشته گرفتگی همسری خودم. خیلی اولش تقدیر پروردگار است. خیلی که پروردگار مثال نصیب گردان باشد همون میشه.
خیلی نصیب من همسریم هم دست همسفی خودم. شوهرم مسابقه ها رفته اشتراک کرده میدونم من خرسان میشم. در 2 تا شهرش خودم 3 تا شهر به قطعشون رفته بودم. بسیار شوهری نه مهربان بچه هاشون دوست میدارم. фурқат абдуллоев 3 фарзанд 2 писару 1 гулдухтар дорад. хушбахтии оилавии эшон дар ҳамдигарфаҳмиву меҳру муҳаббати занушӯӣ аст. модари фурқат ҳамеша аз пирӯзиву дастовардҳои ҷигарбанди қаҳрамонаш меболаду ифтихормандона шукр мегӯяд. ба гоҳи тамошои аксҳову нишонҳои писараш бо набираҳош бори дигар аз лаҳзаҳои хубу хуши зиндагиашон ёдовар мешаванд. набираҳош мудом дар гирдаш парвонаанд. воқеан ҳамин аст хушбахтии зиндагӣ. фарзандам умри дароз сиҳатсолона бошад, аз ин хушбахтӣ чӣ нест. модарам бошад, дадарам модарсоз бошам. хай падар рафтам. падар он чизе ки барои ман кардам, ман мисол хай ҳама падараш таъриф кунам, лекин падар одами бузург будам. ҳар як чемпионатҳои ман меомадам, иштирок мекардам. ҳамаи оила меомад, дар мусобиқаҳои ман иштирок мекардам. одам мебиёяд меравад. ман агар гӯям ки рафтани падар ё аз рафтани модар метарсам, дар ин ҳаёт ягон одам сутун нест. дар ин ҳаёт ҳама меравад мебиёяд. бароям ки чизе парвардигор дод, ҳамон чизаш шукр мекунам аввалаш. хеле ҷароҳат мешавад. баъд ами соли 2006 камази 8 тоннагиро кашидам. 8 тонн камаз не иққадр душвор набуд, мешавад. соли 2008 вагони 24 тонна кушода кардам. вагони 24 тонна кушода кардем дар ҳаҷми 10 метр. баъди ҳамин баъд камтар травма гирифтем. ман инқадар ҳам барои вазни бардоштанаш зиён мекунад гуфта вай розӣ набудам, вай не ман ҳамин кор кардим мехоҳам машғул шавам мегуфт. сони бенам не намешад. ҳамин кади машғул шуда бисёрам меҳр пайдо кард. дӯст ки медошт ҳамин вайша кораша барои ҳамон физвоза тамом када фақат машғули ҳамин кор кади машғул шуда мана кор када гаштааст. соли 2015 шаҳри екатеринбурги россия чемпионати ҷаҳон оид ба пауэрлифтинг. дар ин сабқати бузурги фароҷаҳонӣ тоҷикистонро 5 тан аз варзишгарони мо низ намояндагӣ мекарданд. фурқат абдуллоев ҳам аз иштирокчиёни ҳамин мусобиқаи бонуфуз буд. бахт ба рӯяш хандиду иқболу насиб ҳамсафараш шуданд ва дар 3 ҳарба аз пауэрлифтинг бо бардоштани 200, 300 ва 360 кило, яъне намудҳои пуштнокӣ бардоштани вазна, аз замин бардоштан ва нишаста хестан, унвони қаҳрамони ҷаҳонро соҳиб шуд. дигар ин пирӯзии бузургу бебаҳоро ҳамагон хонаводаи фурқат хоса модараш бо шодмониву ифтихори бепоён истиқбол намуданд. 2015 якум чемпиони ҷаҳон шуданаш мо хеле инро тайёр кардем, 1 сол 2 сол тайёр кардем. пеш аз ин дар намоишҳои вилоятӣ баромад мекард, дар шаҳрӣ баромад мекард, дар ин ҷоҳо ҷойҳои аввалро ишғол карда буд. баъд оҳиста оҳиста ман тайёр карда ба ҷаҳон ташкил карда, ба ҷаҳон фисондем. баъд аз омаданаш бениҳоят хурсанд шудем ки якон бачаи тоҷик ҳамихе ҷои дар русия рафта ҷойҳои нағзро ишғол кард, чемпиони ҷаҳон шуд якум бор соли 2015. вақте ки дастоварди бузург чемпиони ҷаҳон шуд, на фақат оилааш, на фақат мо гирду атрофиён, балки шаҳри хуҷандомон тантанаи бузурге пешвоз гирифт. вилоятамон ёру ҷойрое ки дар гирду атрофаш буданд, ҳама дар ҳаяҷон буданд. якуминаш бо гирифтани дуои пирон, якуминаш ва бо дастгирии мураббиёну аҳли оилаю дӯстон мебошад. модар хеле хуб қабул кардан, хурсанд шудан, гулдаста карда омадан аз ҳамонҷо пешвоз гирифтан. одам бисёр буд. якум соле ки ман чемпион шудам омадам, соли 2015 ҷо канои сунай ки пешвоз гирифтам. 100 нафар 200 нафар одам буд ки пешвоз гирифтам. хеле хурсанд шудем.
ҳама хурсанд буданд. фарқ кардам ки фарзанди ман ҳамин хел корои тонист аз ӯҳдаш баромад гуфта. вай аз шаҳри дур телефон кард ки ҳозир ман якум ту телефон кадосиам модар гуфта ман ҳамин хел чемпион шудам. ман бисёр аз хурсандӣ гирья кардам. пешвоз мегирем ҳар дафъа камнаёб кадем ки вай чемпион мондам гуфта. ба гуфти ҳаким Қудратов, дар варзиши пауэрлифтинг ки аз 3 ҳарба иборат аст, варзишгарон дар баробари тамринҳои бардавому шадид ҳамчунин бояд хӯроки серғизо истеъмол намоянд, зеро организми варзишгарони ин риштаи варзиш пайваста аз сафедаҳову витаминҳо қувват мегирад. ба ғайр аз машқ кардан, албатта мо дар ҳисоб мегирем тарзи хӯрӣ. Мисол дар як рӯз 5 бор 6 бор кам овқот хӯрдан. бисёртар аз хӯрокҳое ки сафеда дорам, равғанашон камтар бошад, белокаш сафедаш бисёр бошад, углеводаш, как мегӯянд клетчаткааш бисёр шуданаш дар кор. ҳаминҳоро ба ғайр аз овқот хӯрдан, истироҳат ҳам ҷудоям ваи калон мебозад, роли калон мебозад ки мисол одам бояд дар як шабона рӯз 8 соат 9 соат истироҳат кунад. варзишгаре ки дар ин намуди варзиш иштирок мекунад, ҳамин хел шароиту баҳоро риоя карданаш дар кор. баъди ҳамин соли 2006 дар шаҳри душанбе омадам, чемпиони республика. дар он ҷо Толе Холназаров бо камтар нозукое ки ман аввали намедонистам, ҳамин чизоро ёд дод, нишон дод. баъдем бо нишондодои ман хеле хуб шуд. дар ҳамон ҷо ман чемпиони республика шудам ҳамон вақт, соли 2006. баъд бо омадем соли 2008 баромад кардем. хел баромад кардем соли 2008 ҳам чемпиони республика шудем. рохат дар Америка гирифта будем. чемпиони ҷаҳон. Арнольд Классик мегӯям. он вақт вақти камтар қайнӣ буд, маблағ надоштем, натонистем рафта. абдумалик 15 сол дорад. ӯ ҳанӯз толибилм аст. аз 6-солагиаш ҳаёти худро ба варзиш пайваст. шурӯъ аз ҳамон айём ба толори варзишӣ рафта шоҳиди тамринҳои падараш мешуду завқ дар дилаш ҷӯш мезад. он замон ки абдумалик кӯчак буд, ба сеҳарба машғул шудан барош иҷозат набуд ва бо тавсияи падараш ба карате, бокс ва гӯштӣ сару кор дошт. ман 1 сол эсин ба карате машқ кардосам. мен мехоҳам ки калон шавам, падарам бои варзишкар шавам. абдумалик ай хурдиш машқ мекард дар карате. мана қатиман дига давлато мерафт, медид, дига мусобиқа мерафт, со тамошо мекард, ҳавасманд мешуд. баъд бокс рафт, бокс машқ кард, 1-2 сол 3 сол бокста машқ кард. ӯра дилаша мепурсем мо ки ту худа чӣ ният дорӣ, кадом машқда, кадом варзишда вазнбардорӣ кардаса. ман намегӯм ки накун, мисол на танҳо писари ман, ҳамаи шогирдое ки ман мебиёям, мисол ман дили ба ёй мепурсам. албатта ки мехоҳам ҳамин вазнбардорӣ намехоҳам, барои ки ин вазнбардорӣ варзиши вазбин аст, беҳад. вақте 30 солаш ба риштаи пауэрлифтинг дуруст омад, дигар тамринҳоро бо ҳавасу мақсад ва майли том оғоз карду дар аввалин баромадаш ки дар чемпионати Авру Осиё андари майдони рақобат шуд, мақоми баланди ифтихорӣ, яъне унвони қаҳрамони Авру Осиёро миёни наврасон аз худ кард. шаҳди ин пирӯзиро Абдумалик якҷо бо падараш дар шаҳри Сочи Федератсияи Россия чашиданд. чемпионати мазкур аз 27 май то 7 июни соли ҷорӣ баргузор шуда буд. дар ин сабқати бузург Тоҷикистонро аз ин риштаи варзиш 5 нафар муаррифӣ мекарданд, аз ҷумла падару писар Фурқату Абдумалик Абдуллоевҳо, ки ҳарду дар вазнҳои худ қаҳрамони ҷаҳон шуданд. дар он ҷо мо 5 нафар иштирок кардем. 5 нафар, 2 нафари мо ҷоизаи дуюм гардиданд, 3 нафари мо ҷоизаи аввал. 3 медали тилло овардем, 2 медали нуқра. хурсанд шудем ки ҳамин 2016 моҳи март ҳамин чемпионати
Авроосиё дар шаҳре ки Сочи баргузор гардид давлати Русия ҳамин ҷоизаҳои нағза гирифтем, хеле хурсанд ҳастем. وقتی جای اول گرفتن ما اشک شدی که خرسان شده هم ما قرصک زده به مادر ما زنگ زدیم که فرقت جای اول گرفت گفته هم ما زنگ زده گفتیم من میدونستم که ویا جای اول رو میگیرم چون که ویا فقط مشق میکنن و این دیلی وای کدی مشق میکنن از تحت دیل مشق میکنن. پدرم با وزنبرداری سه‌اربا مشق میکردن به من پسند اومد به من معقول شد به همین سه‌اربا وزنبرداری سه‌اربا گذاشتم. از خردی هم من همین ورزش رو دوست می‌داشتم لیکن به من حالا بر وقت بود من در اونجا اون سالا خرد بودم وزن برداشتم ممکن نبود برای من دیگر سپورت ها مشغول بودم. من وقتی که به من ممکن است ویسا برداشتم به وزن برداری سه‌اربا گذاشتم. اورا دلش میپرسیم ما که تو خودت چی نیت داری، کدام مشقته، کدام ورزشته، با نیت همون با دلی خواستی همون نگاه میکنیم با همون مشق میتیم. خیلی میخواهد که باید همین وزن برداری کلیسه که من نمیگم که نکن. عبداللطیف عبدالملک این هم در همین زلی خودمون تیار کردیم. آینده این هم من به نزدیکی با هم چمپیونی در وزن خودش شده اومد. حرکت کرد با جدا زیاد است که پدرش همین چمپیون های جهان شد. او هم نیز میخواهد که چخیلی که پدرش مشق کرده اون هم مشق میکند. имсол барои Фурқат Абдуллоев ва писараш Абдумалик соли барору комгориву пирӯзиҳои беназир будааст, чаро ки заҳмату машаққат ва арақи рехтаашон дар толори варзишӣ ҳини тамринҳо барабас нарафту эшонро хушбахту хушсоле сохт. аз 3 сентябр то 2 октябри соли ҷорӣ боз ҳам шаҳри Екатеринбурги Россия чемпионати ҷаҳон оид ба пауэрлифтинг. این مراتب فرقت عبداللویف یک باره 3 نشانی طلا از 3 نوع سه‌ارباро به دست آورد و دوباره عنوان قهرمان جهان را از خود کرد. از نمودی پاورلیفتی میگویم سیلовой трибори 3 نمودی وای بود نشان داد بود برای یک با штанги نشسته خیستن از گرود برداشتن و станой тяги میگویند از زمین وزنی رو برداشتن 60 کیلو приседание کرد که این بین‌نهایت рекорди бузурги вай ҳисоб мешавад. Жимлёшаш 210 кило буд. Ин ҳам ҷудоям ҷои нақд ҳисоб мешавад. Аз танои тягаш ҳам ки аз вазнро аз таги замин мебардод, аз замин мебардод бо штанга 320 кило буд. Ин ҳам ҷудоям ваи маҳорати баланд ҳисоб мешавад. Ба ин сазовор гардид. Акун рақибони ин ба ҳамин вазн будан, ҳамин зиёд мо чӣ хеле ки мегӯем зиёда аз 30 нафар будан, онҳо ҳам ба финал наздик шудан аз ин анча дур мондан. Зиёда аз 40 кило 50 кило қафо мондан. чемпионҳои Россия буданд ки ҳамин хел иштирок мекарданд. Зиёда аз 40 кило 45 кило 35 кило аз Абдуллоев Фурқат қафотар монданд. من گفتم که الان تن جانت ساخت کند عمرت دراز کند و باز از این هم بلندتر شود. پیشواز گفته آغوش بگفته تبریک کردم. صحت سلامت من به اومدی بچه‌هات کردی من همین به خرسند جاهای اولین اشغال کرده اومدی من برای همین خرسند رحمت بچه جان تو ابروی همین شان شریفی تاجیکستان بلند برداشتی گفته. هم خیلی میگن که تو روی اگر بریدم بیام بیا قصه ما روید گفته میگن هر دفعه. کدام ورزشگری که نباشد با کدام نبود مشغول میشود به مسابقه‌های بین‌المللی به مسابقه‌های جهانی میرود و اول اینکه روحان تیار باشد چون که با این خیل مسابقه ها ورزشگران نامدار هر یک دولت میرود برای همون پیش از رفتن به این خیل مسابقه ها پیش از دست آوردن این خیل پیروزی ها باید که ورزشگر اول دعای گیرد بعد روحان تیار شده رود.
ин ҳам ҳеҷ аст. барои Фурқат қабл аз ҳама пирӯзии фарзандаш ки ӯ низ дар вазни 75 кило қаҳрамони ҷаҳон миёни наврасон гардид, хеле муҳиму хурсандибахш буд. вақте ки писарам чемпион шуд, ман хеле хурсанд шудам ки ман яке ҳамин тайёр кардам ки хай мисол баромад кунад бинад. мо намедонистем ки мебарояд чемпион мешам. Мисол ман намедонистам ки мебаром чемпион мешам. боварӣ надоштем ки қати ҳамин дигар давлато сар ба кала мезанем. мода аввалаш асосӣ буд ки барем ҳаминҷа баромад кунем. ки аввали асосиён баромад кардан буд. ки иштирок бинем ҳамин чиза ҷаҳониро ки чӣ хел бояд бошад. хай насиб будааст. мана ҷои аввала гирифтем, омадаем, хеле хурсанд шудем. бори аввал тарс буд, бори дуюм борам тарс буд. ҳаяҷон мекунем, лекин хай мубориза кардем, ҷои якумро гирифтем. дар он ҷо 20-30 давлат зиёдтар буд. хай ҳарифони ман аз давлатҳои Россия, аз давлатҳои Қазоқистон, дар он ҷо дар вазни 70 килограмм иштирок карда, вазни 95 килограммро бардошта дар он ҷо чемпиони ҷаҳон шудам. ҳамроҳашон будам, гирья кардам, медалҳоя гирифтам, байроқи Тоҷикистону бардошту фахр кардам. ҷое ки нараванд қатишон гирӯ меран ки ту равӣ чемпион мешим, гуфта вай мекунам, фахр мекунам. модарам дар ҳамон ҷо будан, дар назди ман будан. якумин ҳамон модарам маро табрик кардам. вақте ки парчами Тоҷикистонро мебардоранд дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, ин хел ҳаяҷонро одам ҳис мекунад ки хай гуфтанӣ надорад. Фурқатҷон Абдуллоевам вақте ки ба ҳамин хел пирӯзиҳо дастовард шуд, ҳамин хел пирӯзиҳоро ба даст овард, албатта ҳаяҷони бузург буд. чунки дар он ҷо парчами давлати мо, парчами Тоҷикистон бардошта шуда буд. соли 2014 барои ба истифода додани истироҳатгоҳи Шоҳин пешвои миллат Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти Суғд сафар дошт. аснои ин сафар президенти мамлакат бо варзишкарони вилояти Суғд суҳбати озоду ошкоро анҷом дод. Фурқат Абдуллоев худро хеле хушбахту хуштоле мешуморад ки аз наздик бо Сарвари давлат вохӯрӣ дошт. ҷан як-ду мусобиқаҳоро ташкил кардем. ин оҳиста ҷойҳои пеш набошад ҳам аввал саюм чорум мегирифт ва оҳиста ба ҷойҳои машғул шуд. ба бодибилдинг машғул шудани Фурқатҷон солҳои 92. ҳоло бодибилдинг он қадарам машҳур набуд дар Тоҷикистон, лекин Қудратов Ҳакимҷон ҳамин толоро ки ташкил карда буд, баъд аз ҳамон сексияи боксу, аз сексияҳои машғул шудани дзюдо рост ба толори варзиши ҳамон Қудратов Ҳакимҷон рафта варзиши дӯстмедоштагии худашро дар ҳамон ҷо ёфт. муваффақиятҳои зиёд ба даст овард дар чемпионатҳои Осиё, дар чемпионатҳои байналмилалӣ ки дар Федератсияи Русия ташкил карда мешуд, ба он ҷоҳо рафта баромад мекард. синфи 8 ман сар кардагӣ вазбардория. баъдам хел рафт. баъдам хел машқ кардем. дидам ки ҳамин натиҷаҳо хуб аста. баъдам чиза напартофтам. баъдам давом додан гирифтам. якум соле ки ман баромад кардам соли 99-98 буд. 98 буд, бале. ман соли 98 якум бор дар вилоят саюм ҷо шуда будам. соли 99 баромад кардам, дуюм ҷо гирифтам. баъд соли 2000 баромад кардам дар вилоят, ҳамис вазбардори Сеарбада якум ҷо гирифтам. ба фикрам баъди ҳамин дар вилояту дар ҷумҳурӣ дигар бой надодам, фақат якум ҷои натиҷа гирифтам рафтам. баъд ҳамин солҳои дароз дигар солҳо, солҳои 2003, 2004 чемпионати Осиё баромад кардем. инҷа ҳамакаса бачаҳо бисёр будем рафтем. ман ҳамҷа дуюм ҷо гирифтам, саюм ҷо гирифтам. соли 2008, 2006 чемпиони республика дар шаҳри Душанбе буд. соли 2006 ман шаҳри Душанбе рафтам. дар он ҷо мураббии ман Толиқ Холназаров буд. вай мана бисёр чизҳоро нозикҳои спортро ёд гирифтам. ҳамин варзишро яъне бале. бодибилдинг, пауэрлифтинг ҳамаша. то ҳатто баъзе ҳолатҳо ки вақте ки мактаб мехонд, фарзанди хурдии ман бо таъмири мошинҳо машғул мешуд. ин ҳам рафта
برای برداشتن موتور ماشین یا برای قسمت ماشین که غصبین که بود خودش اشتیسی گذاشته اما رو میبرداشت. با عزم و اراده قوی، زحمت و عرق تمرین‌های پیوستگی، دویدن هر صبح به مسافه‌های بیشتر از 10 کیلومتر و دیگر مشق‌ها تن و توش، برز و بازو و توان و تمام بدن فرقت تا اندازه قیش و پرقوت شده بود که نمیدونست این نیرو و توان و جسارت رو چی طور و کجا صرف کند. 26 دекабр соли 2006 шаҳри Хуҷанд варзишкар Фурқат Абдуллоев ки он вақт 25 сола буд, аввалин рекорди худро гузошт. Дар ҳафти намоиши барномавии шоу рекордҳо Фурқат дар шоҳидии садҳо нафар дӯстдорони варзиш автомобили тамғии кам аз ро ки 8 тонн вазн дошт, дар масофаи 6 метр кашид. ҳатто кашидани мошини боркаши гаронҳаҷму вагони қатора зарраи нерӯву қувваташро кам намекард. ин наворҳо воқеиянд. Фурқат бо ин ҳунари шигифтовараш ҳанӯз 10 сол қабл ҳамаро ҳайратзадаву шайдову мафтун карда буд. пас аз 2 соли ин рекорд, Фурқат дигар дастоварди худро ба дӯстдорони варзиш пешкаш намуд. Ин ҳам бошад кашидани вагон буд. 16 август соли 2008 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, роҳи оҳан, садҳо нафар ба тамошои ҳунари волои Фурқат Абдуллоев омада буданд. Кашидани вагоне ки 24 тонна вазн дорад, ин ҳам ба даҳан гуфтан душвор аст ва ҳам дар амал иҷрояш номумкин, вале Фурқат Абдуллоев тавонист. ҳамагон бо ҳаросу ҳайрат ба ӯ тамошо мекарданд. пас шумо низ шоҳид шавед. дар муддати 35 сония Фурқат Абдуллоев 24 тоннаро ба масофаи 10 метр расонд ва рекорди нав гузошт. ман вақте ки ҳамин кама аз вагон кушода карда будам, дар онҷо камтар травма гирифта будам, ҷароҳат ки миёнам дар мекард. аз чӣ сабаб ҷароҳат бард? аз сабаби ки ҳамин вазни калонро кашидем, бардоштем, ӯ хоҳӣ нахоҳӣ оста хело ҳам одами бо тамкин, бо иззат, дигар корҳош ҳам пешравии зиёде дорад, обрӯи иззати икроми зиёд дорад. бачаи хуб аст, дӯстони бисёр дорад, мехоҳад ки ба ҳама ёрӣ расонад. бо ягон кас суханони дағалона гуфтанро намехоҳад, и гуфтагашро шундагӣ нестем. ёру дӯстиро, рафиқиро дӯст медорад. хушмуомила мебошад, ҳам ба хурд, ҳам ба калон бо меҳр ҳамсӯҳбат мебошад. хислати некиш аз тарбияи падару модар гирифта мешавад. дасткушод, одамдӯст, меҳмондӯст, зиндагӣ ва мардикӣ наст. برادری کلانی من هم همچون ورزشکار با سنگبرداری مشغول میشدند. آنها استادی ورزشکاری سابق شوروی بودند. آنها هم از سنگبرداری مشغول میشدند. ما سه برادر در همین خانه زندگانی میکردیم. فرقت عبداللویف هم در همین خانه تحول شده است که من شما نشسته ایستادیم. از خردی سر کرده همون
рағбати ба ҳамун сангбардорӣ шурӯъ кардан дошт. кори бародарамро нигоҳ карда ба худ як тасмим гирифт ки оянда ҳамин варзишгари сангбардорӣ шамфта ҳамин ният мекард аз хурдӣ мана ба ҳамин дараҷаҳо омада расонид. фурқатҷон ҳоло мактаб намерафт, лекин мо вақте ки бо варзиш машғул будем, ба назди мо бисёр бо ҳамроҳи падараш меомад, бо ҳамроҳи мо қатӣ машқ мекард. лекин даври мактабӣ ба сексияи бокс ҳам машғул шуд, ба сексияи ҷудо ҳам машғул шуд. лекин аз ҳамон даври хурдиш бисёр ин полвонагиро дӯст медошт. бобоям даври пеш машқ мекард ки варзиши вазнбардорӣ дуҳарба. падарам дар машқи чи бокс машқ мекардаги падарам акун ҳар як кас чемпион намешавад ку мисол ҳар як кас шоир намешавад, ҳар одам мисол президент намешавад. мехостам ки ҳамин чемпион шавам, чемпиони ҷаҳон шавам, чемпиони республика шавам, ё чемпиони осиё шавам, ё ҳамин рекордҳои ҷаҳонро ишғол кунам ки ҳамин шаъни шариф тоҷикистонро баланд бардорам. аксар ҳамин ният доштам. соли 2015-2016 ба ин ниятом расидам. қудратов дар тарбияи шогирдон таҷрибаи ғанӣ дошта, дар зарфи 30 соли фаъолияти мураббигиаш аз риштаи куштини самбо то ба дараҷаи номзадии устоди варзиш расидааст. акмал қудратов фурқатро аз хурдиаш мешиносад, чаро ки онҳо дар ҳамсоягии ҳамдигар ба сар мебурданд. шавқу рағбат ва гирифтории як бачаи кӯчаку талошварзи роҳи варзиш ӯро бетараф намонд ва хост дар ин пайраҳа кӯмакаш кунад. шуд кифоя. мо ҳардумон дар як маҳалла зиндагӣ мекунем. ман вайро зиёда аз 25 сол нағз мешиносам. аз 7 солагиш вай мешиносам. ин характери ӯро ман бисёр нағз омӯхтагӣ. ин характераш мехи як чизро қапад то охир албатта мебарад. фурқат абдуллоев дар бодибилдинг 15 соли умрашро доду шуруъ аз соли 2003 чанд маротиб унвони қаҳрамони тоҷикистонро ба даст овард. дигар барош ин навъи варзиш аҷоиб набуд. ҳамчунин дар кишварҳои қазоқистон, ӯзбекистону россия аз намуди варзиши сеҳарба ширкат намуда мақомҳои дуюму сеюмро ба номи худ муҳр мекард. ҳама завқу гирифторияш ба варзиши пауэрлифтинг ё сеҳарба банд шуд ки ту гуфтӣ ӯ буду толори варзишию тамринҳои шадиду шабонарӯзӣ ба хотири қаҳрамон шудан. ман ҳамин тренажерни залҳоро ташкил карда ба бодибилдинг бачаҳоро машғул кунондам ки ин ҳам ба ҳамроҳи худам ба сафи худам майл кунондам. баъд аз зиёда аз 15 сол ин ба бодибилдинг ба ҳамин кор шурӯъ карда ба ҳамин вай сазовор гардид. аз хурдиш характераш ба ҳамин варзиши вазнин шавқи хеле зиёд дошт. ба ин хел ба соҳаи бодибилдинг ба ин иқдор душворӣ надошт. дар шаҳри